ассалому алейкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонони нави канали ман. Азор раҳмат ки шумо бо мо ҳастед. Чӣ хеле апои азиз дидесен, дар ин ҷама яке мехом кекс тайёр кунам ба намхел қолабако. Ҷаданам қолабай ба мо чӣ дар корай? Ба мо 200 грамм чургот дар корай, 200 грамм шакар дар корай, 100 грамм рӯған дар корай, сливочное масло, 1 қошуқи калон крахмал, лимони сок, 2 дона тухм, камтарак намак, разрыхлитель, орд ва ванелин. Достони азиз, нази мо сар мекунем. Аввал ба мо чӣ дар корай? Ба мо аввал 2 дона тухм дар корай. Достони азиз, камтарак намак дар корай. Ҳозир бистем. Хлеб мезанем, шакарам ро мекунем. دوستانی عزیز، ما هم اجزا رو арава кардем, як ҷо мехта кардем. чӯра ки шумо дидесен, ба мо чӣ дар корай? 1 қошуқи калон крахмал гуфтам, ҷоз 400 грамм ордай, ман 300 граммша медозам.
دوستان عزیز خمیر ما تیار شد. ما همه در درنوی میره همیخواه روغن میکنم.